ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар 9 километр қарор дорем. аз ин тараф 7 километр мешавад роҳ ба сӯи Садбарг, дар ин ҷо Ёвар, ва аз ин тараф рост роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат мешавад. хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. каме болотар меравем, ҳам аз ин тарафам раҳ дорад, ҳам аз аманалам, яъне як остановка поёнтарам раҳ дорад. дӯстони азиз, бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем. дар ин ҷо ҷои маршруткаи 15 автобусам мегузарам. марҳамат, худи бинои истиқоматӣ ва дар наздаш мағоза. шурӯъ мекунем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 3 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар якум ошонааш ҷойгир аст. чӣ хеле ки мебинед, двори маҳкам дорад дӯстони азиз. худи биноям аллакай тайёр аст. марҳамат. дар як лестничный площадка ҳамаги як хона ҳаст дӯстони азиз, яъне як этаж, як хона. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ сехонагам бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст. хона таъмир дорад ва нархаш 320 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавем. ҳозир бошад, хонаи абзор мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, коридор аст. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва сеюм ҳуҷра. ҳар се ҳуҷраҳо дӯстони азиз треза доранд. ошхона трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед, ҳама хонаҳо аллакай таъмир кардагианд. дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом. бино албатта ки бо барқ ва об таъмин аст. ин ҷо ҷои термикс мебошад. ин ҷо ошхона, як кухни гарнитур ҳаст. ин ҷо ҷои плита мебошад ва трезаи байни ҳуҷрагӣ ҳам ҳаст. ва ин ҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона чӣ хеле ки гуфтем, 320 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавем. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Imo муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, ман ҳамин сохтмоне ки мебинед, сохтмони садик мебошад дар назди бино. дар наздикии бино ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо ҳамаашон ҳаст. бо транспортам мушкилӣ нест. аз назди бино маршруткаҳо ва автобусҳо мегузарам.